Салом алейкум бачаҳако. Алейкум барсан. Ина мо насиб бошад дина саҳар соати 6 раҳӣ карда будем граница Қазоқистон. Ина ирӯ соати 7 соқ саломат рафтем, гаштем, омадем ба компания якай Маъруфҷон қатӣ. Ина бачаҳо ку гап занем ку чӣ хел рафтем, чӣ хел буд раъда, ямон кас ғамтон дод, надод? Салом алейкум мардам. Аввало ба ҳаматон салом. Ба ҳамин ширкати якай маъруф ба фирмаи якай маъруф мо рафтем. Худоро шукр соқ саломат ина числаи рӯзи ҳафтум мо дар байни як шабона рӯз гаштем, гузаштем ҳамаш сад. Бо так буд проблема ки фақат документош кам дарак ҷиғел буд, надошт. Фальшивка печат дошта. Юра ҳамаша бо бори якай маъруф фармондагирӣ кардан, туғрӣ кардем, кори тағарам, кори морам буд чӣ. Бе ягон расход, бе ягон чӣ. Ку бачаҳо ку миграсион кодтона нишон дем, печатотона будем. Яксин расход кардем. Ина печатош ина ҳафтуми 08/2022. Ина дромадем ина аннуриатш кардан чизоша фальшивкоша. Ина миграсионкаш. Ширкати бабовария аммо 8,500 рубл бе ғарзи хурдани худ, расходи худ чи ра бе ниҳоят, бе ягон душворӣ, ҷои нишаст ҳама гуфти чи раисӣ бе ниҳоят. кондитсионераш фул. Бале. Ина бачаҳо, ина ин мошин қатӣ, ина ин мошин қатӣ рафтем, ина дар мобайли як шабона рӯз гаштем омадем. Бо ҳамроҳии ними таға шофири мо буд. Айкаҷон ҳазор раҳмати калом. Ассалому алейкум. Хайр қитон диден бародарҳое ки рафтан граница омадан, мақсад ки бидан нафарҳое ки печати фаршивӣ доштан, бидан нафарҳое ки вообще документ надоштан ва граница рафта омада истиян метоне барои рафтан дар номерои худмон муроҷиат кине ки мисол ҳастан нафарҳое ки нақша мепурсанд ё ки мисол документошона мепурсанд ҷавоб мегардонем ва нафарҳое ки мисол сериозна рафтанианд акай маъруф роҳӣ мекунем, телефонтон мекунем. Иншааллоҳ ай метро Люблино ҳар рӯз одамҳо рафта омада истиян. 2 рӯз вақта мегире, як чашмота епуши мери мебиёй, документота 100% мекунӣ, ба дили пир мегарди. Ва мисол бисёр одамҳо мегӯянд ки барои реклама мепурсанд. Рости ман камтарак метарсам ай публика ки мисол як гап хабар мешава, я несериозни одам меброя, ай рӯи ӯ мақсад номи мо сиёҳ мешава, проблема мешава. Барои ҳамо хафа нашаве гуфтаниям. боқӣ паноҳи Аллоҳ сарбаланд хонаобод боше. Лайк, подписатсия раёд наеброрай. Ай ҳаматон миннатдорум боше.